Ман ба ҳамаи шумо як сухан мегӯям. Ҳамат огоҳ бошед, бародарои азиз. Ман ҳар як сухане ки барои шумо мегӯям, вай санад дорад, вай далел дорад. Ман аз пеши худ ҳеҷ суҳбат карда наметавонам, зеро ин суҳбатҳои маро тамоми ҷумҳурӣ гӯш мекунад ва дар ҳар як фатвое ки ман барои шумо медиҳам, ман дар назди Худо масъулам, ҷавобгарам. Шояд ки ман аз шумо дида аз Худо бештар тарсам, шояд. Аз ин хотир ман он чизе ки мегӯям, фақат барои ободии ислом аст, барои пешрави ислом аст, барои бедор кардани шумо аст. Аз ин хотир фақат ва фақат мадад аз Аллоҳ пурсид, халос. На пеши мушкилкушо равед, на пеши мазорҳо равед, на пеши фалонӣ равед. Ҳеҷ кадоми инҳо, қудрати инҳо ҳеҷгоҳ ба қудрати Аллоҳ баробар шуда наметавонад.